مثل شوری مشاعری ماست نکیدو درباره دیگه آدمه درباره کسی که ایدو реально سوزن реально ламунка неки амаш времени иншалла амаш мешава майли дига гам наметун чи хеле хуи хиды чи хеле мақултаяму хел бигар ихтиёрат неки дунё чираки ма хиёнат накардам ма фақат дӯсту доштуму фақат даракат кардам номуса поён монда чашм пӯшидиму ма гуфтам биё якҷоя бошем ҷое шомад ки ма сӯхтам неки ту худат хости ҷудоӣ бикандан аллоҳ шоҳиде хотири ту вардошту ма ба кала ки камтар ором кунам камтарак дур кунад дардаи духтар рамазонай би ба ёдат ма кунҷи барда чиштуму то куни шиша вардоштам ки ғам равад ту хости пацане ки ошиқат будай қафа дава ту хиёнат меги гирья мекунӣ мекни нафрат ман ба ёдат биён дар дил мемона ғам ҳасрат мара метонистам тана кунам ки ҷо будӣ ту вақте ҷароҳат бардоштаму вақти ки будӣ ту ки ҷо будӣ вақте ки будам зори дилвардорид ки ҷо будӣ вақте ки мегириф химори дӯстдорид не набудию вақт будӣ қаттиком кавалерит ба забон мада дӯстдорӣ не ки уда будак меҳрит ёд меомад акси ту ҳар дофа мезадан сӯзана ёди ту қатӣ гузарондум ҳар як куки духтара ҳатто дар ӯ вақти ким кадом парен мегашти сивоаш пропушни обши ҳатто дару мекишти дард болои дард буд не ки надошти парво тонисти кадам маладес аценид мекунам та браво оли пушаймон мешай қасам ба ҷони ҷавонам қасам ба касе ки то инами рӯзакат калонам ту бармегарди оли ту бо мекунӣ ёдум не ки ӯ вақт дига нестам ӯ вақт дига озодам мол мара пас бизанан мон пешида кунан ғайбат дига чорта сеи байни номером намекунад зайбат майли хушбахт бошӣ мумкин ҳози нефаҳмӣ бад ки чанд қа дӯст медоштум та дига намегум баргард ҷанковиёт сарта хурдахирина бигард озодӣ чи хеле мефорад бигард ба худо қасам марозӣ дига похӯй калям бармера ёд ки дискотека дига фарқ надора вақте биган марусад мара метонистум ранги ту кунам чи хе кади шарифу тонис бикун метони тирам марди коре кун сӯза урам камтарак ҳис куна дарда коре кун пушаймонаш куна иқа кори кардаш ки фама дарди ошиқа бидонад чи хевас бине ту хиёл мекунӣ просто таги қадар ошиқ ғамгине не я бор ошиқ шо баъд ман мебинам ҳолта нағз дидан осонест нишон метия онаи зорта э шарифи содафез шоири масти ошиқ нағз дидиву нафаҳмидӣ ки да ишқит нести лоиқ дугонаи ба тарифат просто механдан руда неки э қафот гап кардам баъду гӯш шунидам сука ту просто содафели бовар кун гапи мардум да оянда ранги дугонат фикротам меша сунда тура дилат месӯза антипа ба мастима ту агар дӯсту медошти намехости пастима э асали дигаро дига намерасам та дига дод намезанам дига қорат намекунам та амихе мерам ту шояд рӯзе пушаймон шавиву бар бигарди дига нестай шарифҷон фаромӯш мекунама чашмои базе бактамуи сари сардодаву чашми тарихи моракта дига пас мо намешам бовар кун ма омадам та шариф ту мард бачаи метони бизан қанта охиро нист раи ма чизе буд баймонда гузашт ба худо фаромӯш мекунам чизе будак сар гузашт